ҳамин ахборои ма киҷош дуруғай тима да як факт биёр дуруғгӯ русиё инами ту бори ёдамай ки пеш аз карантин билет харидагем аз ютер чӣ мешавад мегуфтем. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен скидкатон мекунанд. стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. мо имрӯз дар бораи переселения кардан ба Федератсияи Россия аз ҷумҳурии Тоҷикистон камтар суҳбат мегзаронем, чунки як ахбороти нав дар ин маврид пешниҳод шидагия аз ҷониби Россия ва баъдан як чандин ахборотҳои нав мо пешниҳоди шумо мегардонем. дар идомаи барнома ба саволҳои равонкардагитон ҷавоб мегардонем. бо диққат то охири навора тамошо кунед. ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нес шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ пас ба Софсавдо муроҷиат намо. инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд пули шумо бозгардонида мешавад. дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷа муроҷиат кунед. тамошобинони азиз, як сухани дигар ама қайд кардани мо дирӯз як навор пешниҳоди шумо гардонидем ва дар навор савол додем ба тамошобино гуфтем ки оё мо ҳамин гуна наворҳоро пешниҳоди шумо гардонидан бигирем, оё ҳаррӯза ахборотҳоро мо пешниҳоди шумо кунем ё ки мавзӯъҳоро иваз бигардонем. савол додум ҳамин гуна ва хушбахтона 90% тамошобиное ки ҳамун наворро тамошо кардан тарафдори мо шудан ва суханҳои беҳад хуб гуфтан дар комментарияҳо нависондан ки ҳамун суханҳо боз мотиватсияи моро зиёдтар мегардонаву як ду кас се касе ки ҳастаи суханҳои бад меган ё комментарияҳои бад меган ҳамин суханҳо метавонанд ки тарафдор шаванд. мо ҳамун шахсиятҳоро аҳамият натиҳем ва ҳазор раҳмат барои сухани хуби ҳар яктатон. ман наметавонам ки ӯ комментарияҳоро ҳамаша бихонам. сипоси хидмат ба ҳаматон мерасонам ва шумо ҳамин гуна агар дастгирӣ кардан гирен худованд тан ва зинда бошем, солим бошад тани мо. ҳаррӯза наворҳои нава, ҳаррӯза ахборотҳоро ҳамин гуна пешниҳодҳои шумо гардонидан мегирем ва акнун шурӯъ мекунем мавзӯи асосира оиди кӯчмандӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аллакай чандин солҳо қабл аз солҳои пеш ин чиз ба назар мерасад ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатгузорӣ карда дар посолствои Федератсияи Россия баъдан бо тариқи переселения метавонанд ки вориди Россия шаванду бисёр плюсҳо ба ҳамин шахсиятҳо ҳамин переселения овардан метавонанд. ва имрӯз Федератсияи Россия тасмим дорад ки дар вилояти Суғд намояндагии хадамоти федералии муҳоҷиратиро ки ба кӯчбандии оилаҳо аз Тоҷикистон ба Русия машғул мешаванд ифтитоҳ кунад. яъне ки дар вилояти Суғд махсусан дар Хуҷанд тасмим гирифт Россия ки хадамоти федералии муҳоҷиратира боз куна, кушода куна ки махсус тааллуқ дора ба шахсиятҳое ки ҳуҷҷатгузорӣ карданиянд барои переселения ба Федератсияи Россия рафтан. ва инчунин сардори сараёсати муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия Валентина Казакова зимни нишасти матбуотӣ гуфт ки масъалаи ифтитоҳи намояндагии хадамоти федералии муҳоҷират дар вилояти Суғд дар ояндаи наздик ҳалли худро пайдо хоҳад кард ва инчунин қайд намуд ки ба мардуми Тоҷикистон барномаи кӯмак ба кӯчидани ихтиёрии ҳамватанони берунмарзӣ яъне переселения бисёр писанд омадааст ва мардум зиёде аллакай аз он истифода намуданд. мо ҳангоми дидор аз намояндагии худ дар Тоҷикистон бо мардум суҳбат доштем. аксари мардуме ки мехоҳанд аз ин барнома истифода намоянд нафарони дорои маълумоти олӣ ва мутахассисони баландихтисос мебошанд. онҳо мехоҳанд шаҳрвандии Русия шаванду ба кишвари ман фоидаи биёранд, зикр кард Валентина
Казакова. Баъд аз ин суҳбатҳо ба хулосае омад Валентина Казакова, ки ба моҳҳои наздик дар Ҷумҳурии Тоҷикистон вилояти Суғд махсус кушода шавад ҳамин маркази муҳоҷиратӣ, ки тааллуқ дорад барои переселения кардани шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Ва умедвор ҳастем, ки рӯзҳои наздик кушода мешавад ва ҳар шахсияте, ки мехоҳад дар ин барнома иштирок кунад, рафта дар ҳамҷа муроҷиат мекунад ва ҳуҷҷатгузорӣ карда ба Россия меравад. Ва боз акнун мегзарем ба як ахбороти дигар, ки тааллуқ дорад ба Валентина Казакова, яъне роҳбари сараёсати масъалаҳои муҳоҷиратӣ Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия. Валентина Казакова дар як нишасти матбуотӣ пас аз натиҷаи гуфтушунидҳои Русияву Тоҷикистон фаҳмонд, ки чӣ гуна муҳоҷирон бояд то моҳи июни соли 2021 амал кунанд. Казакова инчунин қайд намуд: барои муҳоҷироне, ки дар Федератсияи Россия кор мекунанд, барои боқӣ мондан дар ин кишвар зарур аст, ки ҳатман худро сабти ном кунанд. Хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, дар давраи авҷ гирифтани ҳамин беморӣ шахсиятҳое, ки дар Федератсияи Россия банд мондану ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омада натонистанд, мутобиқи фармони президенти Федератсияи Россия таҳти рақами 272 президент як фармоне бировард, ки ҳар шахсияте, ки дар давраи беморӣ ба ватани худаш рафта натавонист, вай озод шуд аз чандин мақсад патент мегӯем ё ки регистратсия дигар ҳуҷҷатгузориҳо. Ва таҳти рақами анҳами 272 муҳоҷирое, ки қарор дорану ва озод шуда буданд аз чандин ҳуҷҷатгузориҳо, таъкид карданд ва хотиррасоншон карданд, ки то моҳи июн ҳамаи ҳуҷҷатгузориҳои худшона тахт кунанд. Яъне ки пас аз моҳи июн мумкин нест ба мигрантҳо, ки дар дохили Федератсияи Россия ғайриқонунӣ кор ва фаъолият кунанд ё ки истиқомат кунанд дар ҳамун Федератсияи Россия. Айни ҳол гуфтагӣ нестанд, ки мо ҳамаи муҳоҷироро депортатсия мекунем, барое ки аз барномаи ма чандин нафарҳо нодуруст фаҳмиданд, гуфтанд, ки тоҷикоро депортатсия мекунанд, дигар чизҳо. Айни ҳол танҳо Россия ба муҳоҷирон огоҳӣ дод, ки то моҳи июна ҳама ҳуҷҷатгузориҳои худтона дуруст тахт кунед, вагарна пас аз моҳи июн ки накарден, баъдан имкон аст, ки шуморо депортатсия кунанд. атак ҳозир ягон каса депорт намекунанд. Ҳар шахсияте, ки дар Россия қарор дорад, вай фурсат дорад, вақт дорад, ки ба шуъбаҳои маҳаллии ҷои зисти худаш муроҷиат кунад, ба ФМС, яъне ки муроҷиат кунад, ба ҳамҷо проверка кунанд, то ягон ҷарима надошта боша, то ҳуҷҷатҳош дуруст тахт кардагӣ боша, ягон монеагӣ ва мушкилии дигар нест. бародарони азиз, акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Бо диққат гӯш кунед, то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Резоев навистай: ассалому алайкум бародари азиз, чӣ ба ҳар рӯз дар бораи парвозҳо дига видео накардастӣ? бародари азиз, агар ки шумо касое, ки наворҳои маро тамошо мекунанд, аҳамият дода бошед, ман ҳар рӯз дар як мавзӯъ гап намезанам. Мисол мавзӯи билет ё ки рейс ё граница, ман ҳар рӯз повторно як чиза гап задан намегирам. Мисол ман як рӯз дар бораи границаҳо гап задам, рӯзи дигарш дар бораи ягон мавзӯе гап мезанам, ки умуман аз ҳамин сфера берун боша, на ба билет тааллуқ дошта боша, на ба самолёт, на ба дигар. Мисол дар бораи аблава гап мезанам, ё мисол дар бораи ягон қонун, ягон супориши нав гап мезанам. Ва боз як рӯз пасаш мегзарам ба қисми навор кардан дар бораи нарху навои билетҳо. Ира ки бо пешниҳод кардам, бо рӯзи дигараш ягон навори дигар мекунам. Мақсади гап, ки ҳар рӯз як хел навор намекунам. Як навор дар бораи самолёт кардам, дар бораи рейсҳо, як навори дигар дар бораи дигар чӣ мекунам. Ё як навор дар бораи билет кардам, бо як навор дар бораи ягон қонунҳо, дар бораи ягон ҳуқуқҳои шаҳрвандову ягон ӯҳдадориҳои шаҳрвандоро фаҳмондан мекунам. Ба ҳамин хотир ҳамин нозукиҳоро, ҳамин чизҳоро ба назар бигирен ва дар комментария баъзеҳо нанависен, ки ҳар рӯз як видео мекунӣ, ҳар рӯз як хабара мепартоӣ ё ки як хабари дурӯға. Шукуров Абдуллоҳ нависад: салом Сорбон, мегӯянд, ки дар байни Тоҷикистон ва Россия регулярни рейсҳо бисёр мешавад. Ягон маълумот дорӣ? Оиди барномаҳои ту гап занем, давом додан гир. Касе да намефора отписатсия кунанд, гӯш накунанд. бале, дуруст қайд кардӣ. Касе да маҳқул нестай отписатсия кунед на канал ва тамошорам накунед. Оиди рейсҳои доимӣ зиёд шиданаш, албатта ки директори агентии авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи охирони худаш
қайд намуд оиди зиёд кардани парвозҳо ва оиди арзон кардани чиптаҳо. Бародари азиз, бародарои азиз, тоис ма як чизи дигара фаромӯш кардам хотиррасонтон кунам. Оиди такрор ё ки ҳаммонанд рафтани барномаҳо барои чӣ дар назари шумо як хел метова? Барое ки чӣ хеле ки ҳозир ман гуфтам як рӯз дар бораи як чӣ видео мекунам, як рӯз дига дар бораи як чӣ ё ки як рӯз дига дар бораи як чизи дига, лекин ман ҳар барнома қариб комментария мехонам, азбаске ки дар комментарияҳо ҳар рӯз мара дар бораи билетҳо, дар бораи самолёт, дар бораи граница савол метиҳанд. Ба ҳамин хотир ман ҷавоб ки метам дар назари шумо баъд як хел рафтани барномаҳо маълум мешавад. Иҷа мақсад ҳастанд шахсиятҳое ки савол метиҳанд, ба як умед менависонанд ва мо кӯшиш мекунем то ҳадди имкон ҳамин гуна саволҳоро кам ҷавоб битиҳем. Ба ҳамин хотир аз ин мавзӯъ берун савол битиҳем бо хубтара. Ҳусейнов нависад: салом алейкум бародар, номерота чӣ хел ёбем? Нашод регистратсия. Регистратсия номери ма чӣ дахл дора? Агар ягон чира парсиданӣ боши дар ҳамин комментария парс ё ки дар инстаграми ма будро лично худам да менависӣ. Олимҷон Ашуров нависад: салом Сорбони азиз, ба шумо ташаккури зиёд ки чунин барномаро таҳия ва пахш мекунед. Шумо хуб медонед ки маърифати ҳуқуқии ҳар шахс ҳар хел сатҳ дорад. ба гапҳои беодобона ва ғайбату ҳақорати баъзе аз шахсон аҳамият надиҳед додар. бисёр барномаи хуб аст барноматон, бисёр сода карда ба мардум мефаҳмонед. Ин хеле хуб аст. Ба шумо муваффақият мехоҳам. Барнома ва мавзӯъҳоро идома диҳед. ба пеш додари азиз, ҳамеша саломату сарбаланд ва некному муваффақ бошед. Мо интизори ахборҳои навини шумоем. Шумо дуруст қайд карден, ҳар як шахсият маърифат ва фаҳмиш ақидаш ҳар намудай. Мову шумо ба як фикр, ба як ақида нестем ва ҳар як шахс фикри озодии ақидаи худша баён мекунад. Яъне дар комментария як кас ҳақорат мекунад, як кас сухани хуб мега, ҳамин фикри ақидаи шахсии ҳар як инсон ба шумор меравад ва ман зид нестам. ҳамчунон ман хоҳиш мекунам ки ғайр аз ма, ғайр аз шумо дар иҷа апаҳои мо, хоҳарои мо, модарои мо ҳастанд, тамошо мекунанд, мехонанд комментарияҳоро. Шумо ба хотири ман не, ба хотири модарову ҳамун хоҳаро дашном накунед. Як гапе ки меган, ҳар як шахс бояд аввал худша ҳурмат кунад, то ки баъдан ура ҳурмат кунад. Шуморо баъзе нафарат худтона ҳурмат кунед, беҳад хуб мешавад. Соҳибназаров нависад: салом акаи Сорбон, пеш аз карантин билет харидагем аз Ютер. Чӣ мешавад мегуфтед? ҳамун ширкати Ютер мераи муроҷиат мекунӣ, мегӯянд ки чӣ мешавад. Ман аз пеши худам иш гуфта наметавонам. Шоу нависад: ҳозир билет сумаш аниқаш чанд сум? Ки медонам ада нависад илтимос. Билет аниқаш ҳичка намедонам ва ҳичка гуфтарам наметавонам. Қадар метонем гуфта ки аз 8000 9000 сомон боло. Як каси дигар оиди ҳамин нависонда ки ма РВП дорум ва як сол шид ки аз қимат бидани билетҳо ма навбатам намераса, наметонам рафта. Умуман як савол нависад оиди ҳами. Хоҳиш мекунам ки дар инстаграм ё ки як бор дига дар комментария ё ки номи инстаграми ма ҳамҷода ҳастад, ҳамин савола пурратар ва равшантар нависон ки ту мақсад чира дар назар дорӣ? Чӣ мешава? Ҳамира мада бифаҳмо ки чира дар назар дорӣ, барое ки хуб нафаҳмидам. Инстаграми ман ҳамҷода ҳастад, дар инстаграм навис. Холматов нависад: салом акаи Сорбон, дар моҳи шарифи Рамазон як кори хайр мекардӣ дар ноҳияи Хӯросон. Як маъюбай тӯли 14 солаи роҳ намегарда, зиндагии оилашон вазнина. Як мерафтен, камера мекарден, дар каналтон мемондем. Ман рафтам аз ҳолати зиндагиш хабардор шидам. Илтимос акаи Сорбон, бори дуюмай менависам, ответ бите. номерои имои ма акаи Сорбон, ма Қурғантепаям. Рафтани шиден имои ма да нависен, ма хонашонам медонам. бародари азиз, хоҳиш мекунам ки дар инстаграми ма бинавис, ҳамсӯҳбат мешем, чунки як марам наметавонам дар иҷа номерои телефони худам монда ва ҳозир дар иҷа ту номери телефон нависай, аёди ман мебуроя номерта гирифтам. Ба ҳамин хотир дар видео гуфтаистам ки агар тамошо кардаиста бошӣ, инама саволта хондам, муроҷиатта фаҳмидам, дар инстаграми ма бинавис, ҳамсӯҳбат мешем. Сардор нависай: салом алейкум ака, мада моддаи 142 ҷумҳурии Тоҷикистонам мефаҳмондӣ. Бародари азиз, моддаи 142 Тоҷикистон агар рӯзи ма фаҳмонданша сар кунам, мумкин 3 соат вақт бигзарад. барои чӣ? Барое ки ту кодексша нагуфтаи. зиёда аз 20-25 та кодексай ва ҳар як и кодексҳо моддаи 142 доранд.
хуб мешид ки мегуфтӣ кадом моддаро дар назар дорӣ ва ман кӯтоҳ мефаҳмондумон. Нарзуллоев Эмомалӣ нависад: салом алайкум, ҳами барномаҳоро зиёдтар шава беҳтарин е. Ай ҳамаи қонунҳо бохабар мешавем, ҳамеша ба пеш дар паноҳи Аллоҳ бошӣ. Гап нест, моро кӯшиш мекунем ки сари вақт аз ҳама ахборотҳо шуморо бохабар кунем ва каме ҳам боша аз ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои худтон шуморо огоҳ кунем. Сорбон Шарипов нависад: салом, хоҳиш мекунам ки дар ин бора хуб фаҳмонед. Мегӯянд ки билети электронӣ ки ҳаст аз тарафи Россия, масалан падар аз Россия барои фарзандаш билет мегирад. Оё ин дуруст аст? Агар рост бошад чанд пул? Бародари азиз, хато накунам, дар 4-5 барномаам гуфтагиям ки Somon Air фурӯши чиптаи электрониро манъ кардагиай, махсус аз Тоҷикистон ба Россия рафтан. Агар ягон ахбороти нав ё ягон супориши нав бироварда боша, ман дарак надошта бошам, агар намедонам, ба медонистагии ман мумкин нест электрони билет намефурӯша Somon Air. IM нависад: агар гапи ҳаққа занам, ҳами ахборои дурӯғ дар дилмон зад. Аз Москав ба Тоҷикистон билет арзон шуданша ҳама медона. Билети арзон барои Москав рафтан лозим ҳама мардуми бечорада. Бародари азиз, ҳами ахборои ма киҷош дурӯғ ай? Ту ма да як факт биёр. Ягонта теку, ҳами ягонта на факт оварда метонӣ, на доказат карда метонӣ. Дурӯғгӯ русиё, ин ҳами ту бори одамае ки сухани бад менависа дар комментария, мегӯяд ту дурӯғ мегӯй. Пад ту худат нагла дурӯғ гуфтаистай, мара тӯҳмат кардаистай ки ту дурӯғ мегӯй. Ту доказат ки ман дар куҷо дурӯғ гуфтам ё кадом барномаи ман дурӯғ ай. Ҳамира доказат ки ман ай ҳами ютуб гуфти гапо ба сари хам мебурам мерам. Ман тура дар назар надорам бародар. Ҳами гуна шахсиятҳое ки ҳами кирдору ҳами суханҳоро менависонанд, ман дар омади гапи ту ҳамворам ҳамаша гуфтам. Ва ҳар касе ки ҳами фикрора дора, ҳамаи ҳамвора дар назар дорам ман. Пато фоидаи худтон ба як кас намерасам, монен хай камака кам боша аз ҷиҳати ҳуқуқӣ ҳамин чизи медонистагимона ба хоҳишмандон расонем. Ахмедов нависад: салом Сорбон, раҳмат ба ту ва бар волидайнат. Ҳамиқадр шод ки мефаҳмонӣ, афсӯс ки тура баъзеҳо нафаҳмида месӯзонанд. Иқа асабота хароб накун, ту ба ҷомеаву наздикони худ дар кори. Саломи маро ба аҳли пайвандон бирасон. Моҳи шарифи Рамазон муборак боша. ҳазор раҳмат бародари азиз, шумодам моҳи шарифи Рамазон муборак боша ва раҳмат касоеда ки моро ҳамин гуна мотиватсиямона зиёд мекунанд, бовар мекунанд ба барномаҳои мо ва морам баҳри шумо кӯшиш мекунем ки ахборои аниқ ва дақиқа пешниҳоди шумо бигардонем. ҳазор раҳмати калон. Баҳром нависад: салом ака, ай мара бихон, ман вид на жительство дорам дар шаҳри Хабаровски, метавонам барам дар Москва кор кунам, яъне дар дигар шаҳрҳо. Ту дар дохили Россия бошӣ, тим боле ки вид на жительство дошта бошӣ, албатта метавонӣ барай кор кунӣ. Саша нависад: салом алайкум акаи Сорбон, ман аз шаҳри Хуҷанд паридам. Рӯзи 15 апрели соли 2021 ба шаҳри Екатеринбург. Нархи билет аз Хуҷанд 34 000 рубл. 34 000 рублш ба суми тоҷикӣ агар хато накунам 5 000 сомон ё ки 5 200 сомон мешава ва ин бародар хеле ба нархи арзон дастрас карда будай билета. Ҳафизов нависад: ака через Узбекистон рафта мешава Москва? Мутаассифона ба воситаи давлати сеюм намешава рафта. Тоҷикистон ба пеш нависад: Сорбон то 15 июна Тоҷикистон биёи депорт намекунанд. Агар ки ҳама ҳуҷҷатгузориёт 100% боша, ягон нарушение надошта бошӣ, ягон ҳуқуқ вайронкунӣ накарда бошӣ, ягон чи депортатсия намекунанд. Ягон каса депорт намекунанд ки то 15 июна агар Тоҷикистон биёем. Саадуллоева нависад: салом ака, сози ман худам ай касаи зилёни очират гирифтам, 4050 сомонда билет гирифтам. Оштон шава, ҳар касе ки бо нархи арзон гирифта ё ки дертараи полёташ роҳи сафед ба шумо. тамошобинони гиромӣ, видеомона ҷамъбаст мекунем. Хеле шида буд ки қадар зиёд суҳбат накарда будем, то ҳадди имкон мо саволҳоро ҷавоб додем ва интизор ҳастам саволҳои навбатии шуморо дар комментария ё ки дар инстаграми ма саволотона метавонед равон кунед ва дар канали Юрист TJ обуна шудана фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои нав.